номи вообще барномара бас будагист мондан дар кор. Любой казам бас мегум. Бас будагист. Только эхта тема мекни. Валекин ошиқи даридаги мебруран. Асалчаҳо дождались наконец-то. Ассалому алейкум бинандагони азиз. Хуш омадед ба канали Rap Portal. Ин барномаи Rap News. Асалчаҳо дождались наконец-то. Исмаил як треки нам мебруран ва ба забони русӣ. Проснулся миром снова. Первое слово мама, чтобы любить. Чтобы любить. Шухи ба шухи бо блогер нашава Исмаил. Чӣ тавр дар Египет вақт гузаронидан ва куҷош рафтан ва чӣ кор кардан, ҳамашро ба тамошобинони худашон нишон додан. Ассалому алейкум, доброе утро, суббахар, good morning, кейф ҳала гапа хабар. Ку биёда туи акад? Дазил скоро треки налша мебурад ки номаш ку биёд туи акад 4. имрӯз як рэпери беҳтарини Тоҷикистон ки ном дошт эмигрант ва ҳозир хидшахид монскӣ карда, як сол пеш батл дошт, вале ки навакну информацияша дар инстаграмш монда. Вообще зачем он нам? Гуфти гапои барон, эхта бессмертный нагир. Ки мега ки хезе авлод мурд. Бессмертный анвайо, бессмертный. Джазир ва Карлеон треки нав бровардан. Ленд Трам оста ранги эстрадникои Россия пиарщик шидасти, чӣ хали шидасти? Ленд ва Навик мехоҳанд як группа кунанд. Ман вообще нафаҳмидам, шумо душманен, дӯстен ё what the fuck, короче. Агар навикемси аз рестро баврад ва гурӯҳ ташкил кунанд, метавонед шумо як гурӯҳ буданд. Хуретон. Да критиктон бо рус намона шуд. Шонемси қайд шогирдош ташкилӣ ба ташкилӣ гаштанд. Хайҷ гап не як бачакои морам, як ягон барандаҳои морам фарёд кунен. Диден оқибати то хахрира. Не, да больница отравления не. Марио ва Шонемси да боулинг бой додан. Ва вақте ки тоқа мехӯри, обязательно як чиз баъдӣ мешавад. Хай даже если незначительно, наки шутку. Баро агар ки намеҳози акай шабош страйк бизана, мо ном бозира мебирем. Ака мезане ё не? Неки я шанси дига ҳам ҳастай ба фикрам. Неста? Бой додем хай. Да ёдтон ҳастед дар барномаи пешина гуфта будам ки Навик МС дар бораи бачакои ғарибе ки дар ғарибӣ мехонанд, яъне ки студентои ғариб трек меброранд ва гуфтанд ки аз уҳдаи ин трек зур биромада. Ман рости гап фанатит нестам, хафа наша, намедонам чӣ хонди, хахтон ацинит мекунед. Хеле бачам ки ман нависта наметонам нома, на ки ягон фикри зиёдӣ гуфтам ку ёфтам ҷома. Марио бас будагист. Только эхта тема мекунӣ. Марио худша дар Тоҷикистонам ғариб фикр мекуна, барое ки охирон вақто слишком дар бораи ғарибо бисёр хондастанд. Ғарибо хафа нашавед, но это уже слишком. Лучшая реклама – это Инстаграм. Дина Инстаграм дуромадам, сториси ролика дидам. Студияи мо кор дадуромад ва записи мо 60 сомон. барои хидёр 60 сомон боша ё ки любой кас биёяд. Мақсад коршона сар кардам, бренд Рэпи Тоҷика пеш барем. Рейкл ва Айзик тасмим гирифтанд ки якта рэпи нав, рэпи хит, вале ки ошиқи даридагӣ мебуроранд. Шумо чӣ фикр мекунед? Ай дастшон мебиёяд хит буроранд? Медонам ки Айзик уже усто лирикаи конкретно лирикаи ғамзатницаски уже бровардан. А вайш чӣ?
баъзе реперҳо ҳастанд ки шинохта нестанд, вале ки як хеле мехонанд ки шинохта реперҳо ухел наметонанд ва ҳамун шинохта реперҳо бо аз ҳамво ибрат мегиранд, яъне ки гӯш мекунанд. Сектори як шам як намо трекчаи хондагие ки ошиқира шум нафрат бини, агар даже нафрат дошта бошӣ мефурад ошиқӣ кунӣ. Дӯстон пула диди дига бас мекунӣ. Айзик вообще пешравӣ карьераша накардаста, только история хонда гашта. Имрӯз пага история тамом меша, азизҷон, бас будагист. Мавзи мешинам шиштаги ҷоюм хули зиқм сахт надорум танисоли. Номи вообще барномаро бас будагист мондан дар кор. Любой казам бас мегум. Як кас нест худма бас бигам. Каин дар комментария бинависед ки бас ва агар хоҳед ки 20 сомон кор кунед дар рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва фаҳмед чӣ тавр. Ва ба фикрам ки имрӯз да бас. Хайр асалчаҳо, ҳатман обуна шавед, тугмачаи лайкро пахш кунед ва дар канали мо обуна шавед.